салом бинандагони азиз, тозаҳои Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи Ахбори Озодӣ манзуратон мекунем. Нахуст мурури кӯтоҳ ба сархати мавзӯи имрӯз 23 декабр. сокини деҳаи сомонёни Исфара мегӯяд, дар пайи тирандозии дирӯза шишаҳои манзилаш шикаставу кӯдаконаш тарсиданд. бедор карда ҷои бехатар ва ин пишти вай гирифтам деволба. Якташ бечора ҳама тарсид ҷошанд мезда фурсад. дар нишасти ҷанбасии солона Президенти Русия бори дигар аз кишварҳои ғарбӣ кафолати амниятӣ талаб кард. ва харҷ аз киссаи кӣ хоҳад буд? ронандаҳои мусофирбари самти шимоли Тоҷикистон нархномаи нави ширкати АРС-ро нигаронкунанда меноманд. қимат шуд монда, фарқаш нест. мо мегирем нархаку мебардорем, ҳамин халқи бечоранда мефурӯзам. шаби дирӯз манзили як сокини деҳаи сомонёни чоркӯи Исфара тирборон шуд. мақомоти тоҷик то ҳанӯз дар ин бора расман тавзеҳот надоданд ва маълум нест кӣ ва барои чӣ манзили ин сокинро ҳадаф қарор додааст. Фарзон Муҳаммадӣ ба маҳалли ҳодиса рафт ва ин гузоришро таҳия намуд. ба гуфтаи сокинони деҳаи марзии сомонёни шаҳри Исфара, шаби дирӯз садои тирпарронӣ дар ин ҷо шунида шудааст. сокинон мегӯянд ба ҳавлии як ҳамдиҳаашон аз ҷониби маҳаллаҳои қирғизнишин чанд тир ҳаво дода шуда ва оромии бошандагонро халалдор намудааст. мақомоти ду кишвар то лаҳзаи сабти ин навор дар ин бора расман баёния нашр накардаанд, вале Зубайдулло Шомадов, сухангӯи ҳукумати шаҳри Исфара, рӯзи 23 декабр дар сафҳаи фейсбукаш навишт ки соатҳои 10 шаби гузашта хонаи истиқоматии сокини деҳаи сомонёни ҷамоати деҳоти Чоркӯҳ Муҳаммадҷон Довудов ҳадафи тирандозӣ қарор гирифтааст. ба навиштаи Шомадов, бар асари ин тирпарронӣ шишаҳои манзили истиқоматии ин сокини ҷамоати Чоркӯҳ шикаста, тир то ба ҷои хоб ва деворҳои хона бархӯрдааст. мо барои таҳқиқи ин ҳодиса ба деҳаи сомонён омадем ва аз соҳиби ин ҳавлӣ асли воқеаро пурсон шудем. ҳамин якумаш замин бизад, дуюмаш аллакай ман ба рост шудагӣ бачам тир пеш мани бедор кард ки ҳамин рафта шарақ кард девол бизад, ҳамин ҷои хоби ман бизад. дига ин бачаҳои кӯдакои майда хоб буданд. бедор карда ҷои бехатар ва ин пишти вай гирифтам девол ба. якташ бечора ҳама тарсид ҷошанд мезда фурсад. маълум нест ки тирпарронӣ ба сӯи манзили зисти ин сокини Чоркӯҳ аз сӯи кӣ сурат гирифтааст, вале ҳавлии ӯ бо сокинони Қирғизистон девор ба девор ҷойгир шудааст. ҷониби Қирғизистон дар ин робита ҳанӯз маълумот надодааст. бояд зикр кард ки дар муноқишаи моҳи апрел низ хонаи ин сокини деҳаи сомонён аз тарафи сокинони Кӯктоши Бодканд ба коми оташ рафта бо кӯмаки мақомот аз нав бунёд гардида буд. 2 моҳи пеш низ 4 сар говаш гум шуда ва мақомоти интизомии Тоҷикистон пас аз чанд рӯз аз минтақаи қирғизнишин дарёфта бозпас гардонда буданд. дар пайи ҳодисаи дирӯза мақомоти қудратии Тоҷикистон дар якҷойгии мақомоти ин ҳамсоя кишвар ба омӯзиши ҳолат пардохта ва ваъда доданд ки гунаҳгорро ҷазо хоҳанд дод. имрӯз дар деҳаи марзӣ оромӣ ҳукмфармо аст ва чанде аз сокинон мегӯянд ҳодисаи дишаб онҳоро нигарон кардааст. گفتم که شب سفر رو شد میجمع با خواب بامدگیش نه شیشته ترسیدی نه؟ میترسیدی ҳар шаб садои тир мешавад ҳамин гирду гӯшаҳо. хай кун кӯдако майда метарсад. ман хеста мебирам ин мақомоти милитсия ин дига паграм ҳама ба ман рафта мегӯм ки бохабар шудетон ҳамин хел пешимонда тир паронсад. ҳавай сага паронсад мегӯм. ҳавай саг охир сага мепарон меша. аввал мо огоҳ кунад бачаҳои мо метарсад майда. дар раёсати марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон дар сӯхт рӯзи 23 декабр ба Радиои Озодӣ гуфтанд ки ҷонибҳо паси мизи музокира нишастанд ва натиҷаҳои он дар расонҳои давлатӣ нашр хоҳад шуд. Тоҷикистон бо Қирғизистон 970 километр марзи муштарак дорад ки ҳамагӣ 519 километри он аломатгузорӣ шудааст. ба далели мушаххас набудан ва аломатгузорӣ нашудани марз байни сокинони назди марзии ду кишвар бо баҳонаҳои гуногун низоъ сар мезанад. дар охири низоъ ки рӯзҳои 28 апрел то 1 майи соли ҷорӣ рух дод, 36 шаҳрванди Қирғизистон ва 19 шаҳрванди Тоҷикистон кушта шудаву аз ду ҷониб бештар аз 200 кас маҷрӯҳ гардид. ду ҷониб якдигарро дар сар задани низоъ гунаҳгор донистанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, аз деҳаи марзии сомонёни шаҳри Исфара.
در ضمن روزی گذشته در مرزی نویه باباجان غفوروی ولایت سوخت با نویه لیلک ولایت بودکن نیز تیراندازی صورت گرفت. تفصیلات را بینندگان عزیز میتوانید در سامانه رادیو آزادی پیدا نمایید. владимир Путин раиси ҷумҳурии Русия дар нишасти солонаи хабариаш дар Москав аз фаъолиятҳои ҳукумат дар самти рушди иқтисодӣ, мубориза бо COVID-19 ситоиш кард. Нишаст дар замоне сурат мегирад ки суолҳо дар бораи сафарбарии нирӯҳои зиёди Русия ба марзи Украина бештар мешавад ва таниш байни ду кишвар авҷ мегирад. Мирзонаби Холиқзод гузориш дорад. нишасти хабарӣ саъй кард ки нишон бидиҳад талошҳои ҳукуматаш дар Русия барои мубориза бо пандемия натиҷа медиҳад ва иқтисод дар роҳи дуруст ҳаракат мекунад. ӯ аз мардум хост ки ваксина бигиранд. ба мо зарур аст масъулияти оммавӣ ҳосил шавад то 80% ваксина бигиранд ва умедворам соли оянда ё то поёни чоряки аввал ва ё чоряки дуввум ба ин ҷо мерасем. русия мисли кишварҳои дигар дасту по мезанад ки пеши роҳи паҳн шудани COVID-19 бигирад, аммо бемайлии мардум аз ваксинзанӣ монеи ин кор шудааст. ҳоло камтар аз 50% аҳолии 146 миллион нафарии Русия ваксина гирифтанд, ҳарчанд кишвар пештар аз ҳама истифодаи ваксинаро дар ҷаҳон иҷоза дод. коронавирус то ҳол дар Русия ба бештар аз 10 миллион нафар сироят карда ва 300 000 нафарро куштааст. нишасти хабарии солонаи Владимир Путин аз пеш ва бисёр эҳтиёткорона омода шудааст ва онро як талоше барои тасаллути ӯ дар сиёсат дар Русия медонанд. нишасти хабарӣ дар замоне сурат мегирад ки Русия нирӯҳои зиёдеро ба сарҳади Украина сафарбар кардааст ва кишварҳои ғарбӣ нигаронанд ки Москав нияти ҳамла ба ҳамсоя кишварашро дорад. амрико, Украина ва НАТО аз фиристодани тақрибан 100 000 сарбоз ба наздикии немҷазирии Қирим изҳори нигаронӣ карданд ки Русия онро аз Украина гирифта ба қаламраваш ҳамроҳ кард. владимир Путин дар ин нишаст гуфт Русия аз кишварҳои ғарб замонат мехоҳад ки Украина ҳеҷ гоҳ узви НАТО намешавад. ҳукуматҳои Амрико ва Русия гуфтанд ки моҳи оянда дар бораи масоили амнияти гуфтугӯ мекунанд. владимир Путин дар ин нишаст ҳамчунин аз кори сохтмончон ситоиш карда гуфт соли ҷорӣ дар бахши бунёди манзил ба нишондиҳандаҳои рекордӣ ноил гардид. дар айни замон Путин дар бораи шароити кор дар сохтмон ёдовар нашуд. аксари кӯли муҳоҷирон аз ҷамоҳири собиқ шӯравӣ ва ба вижа Осиёи марказӣ дар бахши сохтмон кор мекунанд. ҳар сол даҳҳо муҳоҷири тоҷик дар пайи риоя нашудани қоидаҳои бехатарӣ ҷони худро аз даст медиҳанд ва ё маъюб мешаванд. бармегардем ба Тоҷикистон. пас аз як рӯзи расонаӣ шудани тасмими боло бурдани нархи хизматрасониҳои ширкати АРС дар роҳи Душанбе-Чаноқро нахустин вокунишҳо аз ронандаҳои мусофиркаши ин масир садо медиҳад. дар нархномаи ширкат дида мешавад ки қиматҳо дар соли оянда аз 50 то 70% зиёд шуданд. сокинон ҳамеша аз хизматрасонии ин ширкат норозӣ буданд ва бе пешниҳоди роҳи алтернативӣ пулакӣ кардани ягона роҳ ба шимоли кишварро ғайриқобили қабул медонанд. Алишер Зарифӣ ва Нигораи Фазлиддин назари ронандагонро дар мавриди нархномаи нав пурсиданд. хабари афзоиши нархи хизматрасониҳои ширкати АРС ки масъули нигаҳдории роҳи Душанбе-Чаноқро аст, ронандаҳоро нигарон кардааст. ин ширкат бо нашри як хабарномаи расмӣ гуфтааст, ҳукумат пешниҳоди онҳоро барои боло бурдани нархи хизматрасонӣ қабул кард. он аз 1 январи соли оянда ба иҷро медарояд. тасмиме ки ба қавли ронандаҳо мушкили онҳоро бештар мекунад. масалан мо ҳаминҷа то хуҷанд равем 55 сомон тарозупулимон мешавад. бо гуфтесиам ки мақсад аз якм қимат мешавад, ҳавай да камтарак мода душвор мешавад. барои клиент мебиям мо клиента 200 мегем ва намефаҳмам моя. мақсад роҳкиро агар мо ҳам қимат кинем акан мода туғри намегира ухи. бархе ронандаҳо бар инанд ки сифати роҳ дар муқоиса ба солҳои пеш беҳтар шудааст ва онҳо низ корҳои ширкати АРС-ро мебинанд, вале қимати нархномаҳо нигаронкунанда аст. солҳои пеш азобе ки ё дар инҷа буд дар ягон ҷо набуд. ҳозир рана шукри худо ҳамаш хуб аст. не ки анаминоро бардора роҳ атлично, мо ҳеч намегӯем. сумша метем, мерем мебием, қимат шуд монда фарқаш нест. мо мегирем нархаку мебардорем, ҳамин халқи бечоранда мефурдам. ронандаҳо таъкид намуданд ки масъалаи тасмими афзоиши хизматрасониҳои ширкати АРС бозбинӣ шавад ё харҷҳои дигари онҳо барои мусофиркашонӣ кам карда шавад.
налог меспорем, лицензия дорем, пулина меспорем, путевка меспорем, патент меспорем, баллон мехарем, масла мехарем. ҳамаи расходҳоро мо агар ҳисоб кунем барои мо ҳеҷ чиз намешавад. дар нархномаи ширкат дида мешавад ки афзоиши нархҳо аз 50 то 70% пешбинӣ шудааст. аз намояндагони ширкати айрес касе ҳозир нашуд ки дар рӯбарӯи дурбини радиои озодӣ суҳбат кунад. онҳо таъкид намуданд ки мавқеи расмии онҳоро аз хабарномаи расмияшон ки нашр карданд метавон дарёфт кард. намояндагони ширкат далели афзоиши нархи хизматрасонияшонро ба паёмадҳои буҳрони ҷаҳонии молиявии солҳои ахир рабт дода мегӯянд. буҳрони молӣ дар баробари дигар субъектҳо ба фаъолияти филиали ширкат низ таъсири манфӣ расонида истодааст. дар хабарномаи расмии ин ширкат гуфта шудааст ки тамоми техникаву таҷҳизотро аз хориҷи кишвар бо доллари амрикоӣ мехаранд ва беқубур шудани пули миллӣ нисбат ба доллари амрикоӣ вазъро дигар кардааст ва ширкат маоши беш аз 800 корманди худро боло бурда наметавонад. иқтисоддонҳо бар ин назаранд ки афзоиши нархномаҳо аз сӯи ширкати айрес ба табодули молу коло, афзоиши нархи молу маҳсулот низ дар бозорҳо таъсир мегузорад. ширкати айрес ки мутасаддии нигоҳубин ва ҷамъоварии пул дар роҳи Душанбе-Чаноқро аст, соли 2009 дар минтақаи офшорҳои Вирҷинияи Бритониё сабти ном шудааст. моликони асосии ширкат то ба ҳол барои ҷомеаи Тоҷикистон рӯшан нест ва чунин норӯшанӣ борҳо мавриди интиқодҳо қарор гирифтааст. дар шароите ки дар Тоҷикистон маҳдудияти ғайрирасмии нирӯи барқ ҷорист, талаботи сокинон ба ангишт бештар шудааст. ҳукумат дастур додааст ки дар фасли сармо барои таъмини аҳолӣ бо ангишт ярмаркаи фурӯши ин навъи маҳсулот роҳандозӣ гардад. дар шаҳри Кӯлоб аз пайи иҷрои ин супорӣ шуданд. маҳмуҷон раҳматзода мавзӯъро пайгирӣ намуд. корвони мошинҳои ангишт ба Кӯлоб меоянд то нархи онро поин баранд. то оварда шудани ангишт нархи он дар Кӯлоб аз 2 сомон болотар буд. ҳоло нархи он 80 дирам арзиш дорад. аз тарафи вазорати саноат ва технологияи нави ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо корхонаи воҳиди давлатии ангишти тоҷик имрӯз ба шаҳри Кӯлоб 11 мошини ангишт барои мутаъддил нигоҳ доштани нархи ангишт дар давраи зимистон ворид гардид. ангишти ворид гардида ба шаҳри Кӯлоб 300 тоннаро ташкил медиҳад. ин ангишт на аз хориҷи кишвар балки аз конҳои Тоҷикистон оварда шудааст. сӯхтани онро ҳам ба намоиш гузоштаанд то сокинон бовар кунанд ки ангишти пастсифат нест. мақомот мегӯяд агар зарурат бошад ин ибтикорро то фасли гармо идома хоҳад дод. ангиштанге ки имрӯз мо овардем аз се кони ҷумҳурия корхонаи фаръии зиде ва корхонаи шахтаи фонияғноб ва ҷдм талко ресурс ки инҳо ба истихроҷи ангишт имрӯза сару кор гирифтанд. ин бори аввал аст ки дар Кӯлоб дар як нуқтаи муайян фурӯши ангишт ба роҳ монда шудааст. мақомот ҳам мегӯяд ки онҳо талош доранд сокинони минтақаро ба ангишти худӣ таъмин кунанд. то соли пеш ангишти қирғизӣ то 1 сомон арзиш дошт ва сокинон ҳам барои сифати хуб доштан аз он харидорӣ мекарданд. ангишти конҳои Тоҷикистон ҳам дар бозорҳо аз 40 то 1 сомон арзиш дошт. ноҳияи Ҷабор Расулов дар вилояти Суғд макони асосии фурӯши ангишт ба минтақаҳои гуногини Тоҷикистон ба ҳисоб мерафт. ҳамасола ба Ҷабор Расулов дар фасли сармо аз Қирғизистон садҳо тонна ангишт ворид мешуд ва аз он ҷо ба ноҳияҳо мерафт. вале баъди як муноқишаи хунин дар баҳори имсол дар марзи Тоҷикистони Қирғизистон Бишкек сарҳади худро барои шаҳрвандони Тоҷикистон баст. нархи ангишт ҳам боло рафт. аммо мақомот талош дорад бо фиристондани мошинҳои ангишти маҳаллӣ ба минтақаҳо нархи онро мӯътадил нигоҳ дорад. ва мақомот номи 66 сокини шаҳри Хороғ ва ноҳияи Рӯшдқалаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро барои хориҷ нашудан аз кишвар ба ихтиёри саратбонон дар гузаргоҳҳои марзӣ супурдааст. нусхаи рӯйхат бо номи ашхосе ки ба системаи маъмнушудагон ворид шуданд рӯзи 20 декабр дастраси радиои Озодӣ гашт. мақомот онро тавзеҳ надоданд, вале фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ дар Бадахшон мегӯянд аксари афроде ки номашон дар рӯйхат ҳаст дар эътирози рӯзҳои 25 то 28 ноябр ширкат карданд. бинандагони азиз, 15 дақиқае ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад. сипос аз якояки шумо ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. хабарҳои бештар аз ин дар сомонаи мост. мулоқоти фардо бо шумо дар барномаи сархати рӯйдодҳост. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдоратон.